шаҳрдори Москав Сергей Собянин дар суҳбат бо шабакаи телевизиони давлатии Россия 1 18 ноябр гуфт ки мизони ҷинояткории муҳоҷирон ним баробар кам шудааст. Ба бовари мери шаҳр муҳоҷирони Осиёи марказӣ ҳоло қонунҳоро бештар риоя мекунанд. Собянин инчунин равандро ба як қатор чораҷӯиҳои ҳукумати ин кишвар рабт дод. 70% муҳоҷирони корӣ сабти ном мешаванд, патент мегиранд, издидастони худро мегузоранд ва ҳамаи ин тадбирҳо боиси хеле кам шудани ҷинояткорӣ дар вилояти Москав шудааст. соли пеш 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон барои кор ва даромад ба Русия мерафтанд ва бисёри онҳо бо сабаби вуҷуди мушкили иҷрои қонунҳои маъмурии ин кишвар, танзими санадҳои буду бош ва дарёфти иҷозаи расмии кор дучори мушкил мешуданд. Аммо оё воқеан ҳам масъалаи риояи қонун байни муҳоҷирон дар ин авохир ҳалли худро пайдо кардааст? Ҳамкори мо аз телевизиони настоящее время бо ин суол ба Гавҳар Ҷураева, ҳомии маъруфи ҳуқуқи инсон, муроҷиат кард. вақте дар бораи таъсири манфии муҳоҷират ба Русия суҳбат мекарданд, дар мадди аввал омори ҷинояткорӣ дар байни муҳоҷиронро пеш меоварданд. Дар ин ҳолат ду андеша садо медод. Як тараф таъкид мекард ки омор бениҳоят баланд аст, ҷониби дигар мегуфт ки рақамро махсус барои тарсондани мардум баланд нишон медиҳанд. вақте марказҳое ба мисли Сахарова пайдо шуд, мизони ҷинояткорӣ дар бахшҳое ки ба муҳоҷирон хидмат мерасонанд кам шуд. ҳамин гуна дар байни худи муҳоҷирон низ нағзи қонун коҳиш ёфт, зеро онҳо таҳти ҳимояти бештар қарор гирифтанд. зеро як масъала ба таври қонунӣ кору фаъолият кардан дар Русия бошад, масъалаи дигар ҷавоб додан ба ҳуҷҷатҳое ки қалбакӣ ҳастанд ва бо ҳамин шомил шудан ба гурӯҳе ки дар омор ҳамчун вайронкунандагони қонун сабт мешаванд. зимнан ба иттилои мақомоти Русия дар зиндонҳои ин кишвар 29 000 нафарро хориҷиҳо ташкил медиҳанд ки аз ин миён 8 000 нафарашон тоҷиконанд.